ҳарорати ҳаво дар шаҳри Хуҷанд гарм мешавад, вале боронгарӣ пешгоҳӣ карда мешавад. дар ин бора сардори маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд Абдувалӣ Ҳомидов дар суҳбати телефонӣ ба мо иттилоъ дод. бино ба маълумоти вай, ҳарорати ҳаво аз санаи 17 март гарм хоҳад шуд, аммо санаҳои 20-22 марти соли равон дар шаҳри Хуҷанд борон меборад. ҳарорати ҳаво шабона аз 4 то 5 дараҷа гарм ва рӯзона то 14 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. امشب حرارت هوا مینوسه بود. شبی گذشته من این شبی که از 15 به 16 گذشته حرارت هوا مینوسه. فقط شب که از 16 به 17 میگذاریم شبانه حرارت هوا 2 گرادوس گرمی رو تشکیل میده. روزانه باشد تا 13 گرادوس گرم میشود. تا روز 19 حرارت هوا در شهر خوجند تا 20-22 گرادوس گرمی رو تشکیل میده. نه که سنه های 20 سنه های 21 سنه های 22 باران میزند. باران میبارد که مقدار بارشات از 1.2 تا 7.7 میلیمتر رو در شهر خوجند تشکیل میکند. агенти обуҳавошиносӣ ва маркази обуҳавосанҷӣ огоҳӣ медиҳад, ки рӯзҳои 17-19 март дар ноҳияҳои кӯҳии вилояти Суғд фаромадани тарма пешгоҳӣ шудааст. дар водиҳои алоҳида ва доманакӯҳҳои вилоят бошад фаромадани сел низ дар назар аст. пешгӯии обу ҳаво аз 17 то 20 марти соли 2021 дар вилояти Суғд. ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш пешгӯӣ шуда. танҳо рӯзи 17 ва 20 март дар ноҳияҳои алоҳида боришоти борон барф ба амал меояд. санаи 17 март дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 рӯзи 18 ва 19 март дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддиятнокӣ 20-25 метр мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона -1 хунук то +4 гарм. рӯзи 17-20 март ҳарорати ҳаво баланд шуда 5-10 гарм мешавад. рӯзона бошад 8-13 гарм мешавад. санаҳои 18-20 март ҳарорати ҳаво баланд шуда 15-20 градус гармиро ташкил медиҳад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад шабона 1-6 хунук. рӯзи 19 ва 20 март ҳарорати ҳаво баланд шуда 1-6 градус гарм мешавад ва рӯзона бошад аз 4 то 9 градус гарм мешавад. дар роҳҳои душанбе Хуҷандчаноқ аз сабаби намиҳо замин ях бастааст. то санаи 18 март дар водиҳо ҳарорати ҳаво сард мешавад. маркази обу ҳавосанҷӣ аз шаҳрвандон хоҳиш менамояд, ки аз сафар кардан тариқи роҳҳои душанбе Хуҷандчаноқ худдорӣ намоянд, зеро аз сабаби номусоидии ҳаво фаромадани тарма низ аз эҳтимол дур нест. роҳи душанбе Хуҷанд ҳозир ки ҳарорати ҳаво имшаб ки ҳарорати ҳаво дар баландиҳо дар кӯҳҳо дар ноҳияи кӯҳӣ از 3-5 تا 5-9 градус خنکیро تشکیل داد. یخبندی شدگی است که میتونن که سفر کردن خودداری نمایند در این وقتا که حاضر شبانه در تا سنه 18 نوسه در ناحیه کوهی شبانه حرارت هوا مینوسه میایستد. میتونن که در این وقت سفر نکنن که در راهها وقتی که نمی کی باشد در راهها یخبندی تشکیل کرده ممکن صدمه‌های نقلیاتی به وجود آید. дар ҳамин ҳол аз кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд иттилоъ доданд, ки аз ҳисоби сардии ҳаво ва боришоти барфу борон эҳтимолияти яхбандӣ дар роҳҳои Душанбе Хуҷандчаноқ вуҷуд дорад. инчунин ба истиқоматкунандагони минтақаҳои кӯҳӣ тавсия дода мешавад, ки муваққатан аз шикор, ҷамъоварӣ, ҳезум, сайру гашт ва дигар корҳои саҳроӣ дар минтақаҳои кӯҳӣ худдорӣ намоянд. аз ҳисоби вазъи номусоиди обу ҳавои рӯзҳои гузашта ба амал омадани боришоти барф дар кишвар, хусусан дар минтақаҳои кӯҳӣ дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ хавфи фаромадани тарма эҳтимолият дорад. дар ҳамин иртибот раёсати вилоят бори дигар ба сокинон ва меҳмонони вилоят муроҷиат намуда эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки аз сафар намудан тавассути роҳҳои тармахез ва сангсарои осебпазир худдорӣ намоянд. ҳаёти худ ва наздикони худро зери хатар нагузоранд. бе зарурат сафар нанамоянд. пеш аз сафар баромадан аз ҳолати роҳҳо аз мақомотҳои дахилдор маълумоти кофӣ бигиранд. ба ронандагон ва мусофирон тавсия дода мешавад, ки ҳангоми ҳаракат дар минтақаҳои кӯҳӣ, хусусан дар роҳҳои Душанбе Хуҷандчаноқ,
фосилаи байни мошинҳоро ҷиддан риоя намоянд ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. агар шумо шоҳиди ҳолати фавқулода ва ё бевосита ба он гирифтор шудед, фавран тариқи телефонҳои 8422 555 93 870 27 57 тамос гиред. гузориши Ганҷина Олимова Азамҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.